ба номи худованди бахшояндаи меҳрубон. Салом дӯстони гиромӣ, забономӯзони азиз. Дарси 31 аст аз силсила дарсҳои русӣ барои навомӯзон. Дар дарси имрӯза барои шумо ҳарфи ё аломати мягкий знакро барои шумо муаррифӣ менамоям. Албатта ин аломат ёки ин ҳарф дар забони тоҷикӣ нест. Дар забони тоҷикӣ як чанд сол пеш буд дар калимаҳои дарьё, масалан дар баъзе калимаҳо навишта мешуд. Албатта ҳозир нест ин калима дар забони чӣ гӯям тоҷикӣ, дар забони тоҷикӣ. Ва ин калима тарҷумаяш дар забони тоҷикӣ ҳамон вақтое ки буд аломати ҷудоӣ талаффуз мешид, мисли дар ё, яъне ёро аз ре ҷудо карда истодааст ба гуфти худ, аммо алҳол нест дар забони тоҷикӣ. алифбои забони русӣ ҳарфи мягкий знак. Албатта вақте ҳарфи г бо ҳамроҳии ҳарфи к якҷо меоянд, талаффузи херо медиҳанд, яъне мягкий знак, яъне аломати, агар тарҷумаи ин калимаро нигоҳ кунем, аломати мулоим, аломати нарм, аломати борик, яъне тарҷумаш мешавад. Аммо дар забони тоҷикӣ мягкий знак аломати ҷудоӣ тарҷума шудааст. Яъне дар ин калимаҳо ҳам агар нигоҳ кунем, ҳамин маъноро гоҳо медиҳад, яъне палто, яъне торо аз ҳиҷои пал ҷудо карда истодааст. Аммо маънои мягкий, мулоим, нарм, сабук, борик талаффуз мешавад, яъне тарҷума мешавад. Ва ин аломат ҳам чӣ гуне ки дар бораи аломати сакта гуфта гузашта будем ду дарс пеш. Аломати сакта ё ин ки твёрдый знак дар аввали калима инҳо намеояд, яъне ягон калимае нест дар забони русӣ ки ба ин аломатҳо ё ҳарфҳо оғоз ёбанд. Инҳо дар мобайни калима ва дар охири калима меоянд. Бисёртар дар охири калима ҳастанд. Хуб, калимаи аввал палто. Ин аломат ягон овозро надорад, чӣ хеле ки аломати сактадош, яъне твёрдый знак ягон овозро надорад. Аммо вазифаи ин ду аломат ин ҳастанд ки твёрдый знак пеш аз худ бударо ғафс талаффуз бояд кунед ва мягкий знак вақте омад, ҳарфи пеш аз мягкий знак буда каме мулоим, нарм, борик талаффуз карда мешавад. Агар ин мягкий знак набошад, палто талаффуз мешавад. Аммо дар инҷо мягкий знак ёки аломати ҷудоӣ, албатта мягкий знак гӯем беҳтар аст. Мягкий знак вақте ки омадааст, пас дар ин сурат палто, яъне ле борик талаффуз карда шудааст. Леро борик талаффуз карда истодаем. Палто, яъне дар забони форсӣ ё тоҷикӣ низ палту тарҷума шудааст. Палту, яъне палто. Хоб, калимаи дигар крават. Агар ин аломат набошад, ҳамин калимаро чӣ хел талаффуз мекунем? Крават. Аммо вақте ки ин аломат ҳаст, пас крават. У меня один крават. Яъне у меня есть один крават, яъне ман як рахти хоб ё кат дорам. Крават. Ва дар калимаи калсо низ калцо. Яъне агар ин аломат намебуд, калцо
цо яъне با پوری دهان تلفظ میشه حرف ل. وقتی که این آمده است در این صورت کلچو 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 یعنی انگشترین حلقه دایره و در اینجا با معنای انگشترین آمده است. خب در اینجا طرز خواندن کلمه ها و ترجمه کلمه ها. خب این بود درس 31 تا درس های نوبتی. خدا نگهدار.